Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар тобистон ма грипп шидам. Дӯстони азиз, имрӯз рӯзи маошгирия нигоҳ кунед. Аз 1 то 22 мо чанд сум кор кардем? Қариб 100,000 рубл духтаро. Шумо ҳам ҳамхиранги мо метавонед кор кунед. Ана дар бораи кор бо мо давай каналам отдельно видео урокҳо снимать кардестам канали таҷмама шоу. Лекин шумо ай ҳозир метавонед қатимо кор кунед. Баъди 1 максимум 3 моҳ шумо анам хеле ойлик дамеброед. Рақамои мо дар рӯи экранай оиди кор бинависе. Дар атоми шумо дар 1 моҳ 6 бор пул мегирем. Дар 6 моҳ 1 бор харид мекунед. Ягон ширкат хеле имкониятҳои хуб надорад. Барои ҳамин ҳатман дар ҳамин номеро бинависед, ман шуморо ҷавоб метам, оиди кор мефаҳмонам. Кори беҳтаринай ана нигоҳ кунед, аввал хай оста оста мешавад ва ҳар як чиз як бора шумо дар миллион шудана абишият кардан наметавонад. Ягон кор вақт дар кора. Ина мо ҳам аввал 3000 ба 10000 ба 20000 ҳозир уже 80,000 зиёд мешава. Як моҳ да ойлики мо хеле ки дидесте дар 22 рӯз қариби 100,000 шудаем. Ана барои ин духтарако касоне ки мехоҳед дар командаи мо кор кунед, рақамои рӯи экранда бинависед, оиди кор мо шуморо пурра хушрӯ мефаҳмонем. Дӯстони азизи ман тарафи офис рафтестем. духтаро бовар мекунед, ҳам қамаи мо мегем одаморо дар группаҳо ки одамое ки боротон наомадаи номотон набромадаи наёем ба сари бор ё ки мегем ки аз соати 10 то 4 кор мекунем, бо одамо соати 8 мерад, ман намедонам чӣ вақт ба занг мезананд, мо омадем шумо нестем. Ман мегӯям медонам мо хона дем. ох чува маҳкам меҳуи нестай офистон? Мегем офис мо 10 кор мекунад, ба ҳозир несте? О мегӯям хайна маҳкам бошад, значит нестем ку. вақто як комедия бовар кунед сари ва хай и кори қин нест да ами 2-3 рӯза ҳама мия бороша мебара, ана бо ҷонмон халос мешава. лекин мо як галабор дорем дӯсто, беҳад зиёд одамо бори атомира харидестиам, беҳад поставкаи зиёдай да, як галабор бояд биёяд, паи ҳам камазода, беҳад бисёр. дӯстони азиз ки тара нишон надодестам ваяш дорем шарафа инҷа даё исфандиёра равшана, короче ҳам одамое ки дандон созкунӣ рафтаган. дар куҷо 10,000 дорим? 100,000 бохом 10,000 подписчика дай. тамошобиниҳоёро бинед. як ташна расидестай фаромаст, як раҳ банд кардия. пакетҳои мара яднам гил айсар. дӯстони азиз, мо потолоки кухнира шуштестем. чиркша десте чӣ хабар? иҷода печка ки алов мекардем, анам ха безеб шидагия полни кандестем шона ира мешувем ҳар якташа. айсар иҷора стяжка мекунанд, айсар иҷора хушрӯ мекунем барои зимистон тайёрӣ. ин хона ҳам кухня ҳам зимистон иҷода печка буда гарда ётон боша. корҳои ободонӣ рафтеста. куҷо ма вақт дорум ки монтаж кунам дӯстои азиз. ира машада иҷода чӣ шудааст? искоча да тағора шуштестаем шон. тағорада короче ёра шуштестай наҳа я ҳамаша овардиям. нема вообще нараста. азиз ини курпачои соли николай як ҷой овардем. полни пахтаҳоро задем. 40 чанд кило як партияш пахта шудак. ана як партияш 40 чанд кило шуд, бурдум да ҳамсоя додум. материалоша харидам барои матрас кардан. отдельно матрас, курпаҳои соли арусиро ҳамаша кандам. отдельно гуфтам кӯдакода матраси отдельно мекунем. баъд як комплект бо курпачои нав кардан дар кор. ана оли матрасоро ҳам материалоша харидам, бурдум додум. хулоса вай насиб духтана сар мекунам. дальше даиқа рӯзи набудан дӯстои азиз ҷигори сезонаш тамом шид. ана сезони қаламфурд кида дар кораи наздики мо бошем биёин барин инаҳа дарахтаки қаламфурд иқадар қаламфурд кардай. анам хеле
امروز روز شنبه من برвақтар اومدم влогой пештараро монтаж накардам ва ёда як гала вақт дар кораи дӯсто ва ёда мотиватсияи монтаж кунӣ дар кораи умуман ҳам хеле ана чӣ нақшаҳо дорем ирӯз хай карочи ами короқати бандм баъди и вай мекунем яду доставка фаромарз барашона ва духтарое ки бисёр дар бораи ширкати атомӣ мепурсе канали дигари мабдурое таҷмама шоу давҷа дар бораи ҳама чӣ мондагим видео мондагим дар хонаи мо ҷанги бузурги ватанӣ ки кубикои ҳамун чӣ аллараш нашаванд. Салом алейкум подписчикои ҷун, ангурои моро бинед. ҳама мебе вайқа ангуротон хусру дар берунам ҳаст айда ай дарвоза берунам инам қайд када берунам мегем хусране ки маза надорад рухсон мега ким ки бучина бара гуфтум бара чикана мехра короче дӯсто ирӯз рӯзи якшанбе ҳамсоямон тӯй дорад ягончи харидан дар кор ва тӯй рафтан дар кор духтараш дар Россия шу мекарда мерафта аммо духтар тӯюш короче ҳамин рӯз интересно именно барои чӣ гелос қоқ шудай ягон чида ҳамҷа қоқ нашуда ами қоқ шуда ёида ол намефорад барои ки ҷа постоянно оқ шудагиай азиз авторини ки мо дида чӣ мехоҳе харидан Волга газ 24 дорем фурӯшда дорем Toyota Camry инаи Toyota Camry любой мошин дар кор боша сухан кунен дар пеши офиси мо ҳастай офис омадам яду чиз бояд бигирим якшанбеай ана баъд мерим мегум куйна намол шабине сатр карага ту наметои бигӣ инаҳа рафтем офис ромадем буромадем мегам ман намол доштум рухшон мегум чихе ман ка аҳамият задам доштум мегам ман хеле сатрча надоштум бояд барош намол доштум намол барвақт ғалт мега дар такси ғалдай тун буромадем муки ғалтидай ай офис буромадем кулча гирифтем яхе мохе мами остановкада метим баъд саховат рухшон чизои даркориша мегира и мерим дарахт намеовие ҳамин дарахторо чида бирде бугу барои раи мошини инами будиян куинаби линияшонда истодагиан чанташ и офтова бридиян амёра инами ё ятанеса куда усу ятадаису барои раҳ да омадагиан инаи линияда бридияншон соягӣ нест гарми ки ҳаст ва дараҷаш ма либосома пуштам тайёр шудам тӯй мерем стики чира мекунам стики атомира мекунам атяне ки розой метя рӯода улда бораш мегум вая бине у деволи моай берна анам хе нам кашидаги ҳамаи ҳамира моз бояд ай сар сос кунем ва чӣ гуфтанем меган ки трам тӯй мерам ҳамсоя пешторамда ма тӯёшон ҳама маракошон мерам уажуха ҳамсоя навақ монку камтар намедонмай каҷи омадагиан камтар 4-8 баринайда поведениёшон неки ами райони мо не соответствует одамое ки 4-8 барин поведения мекунам ва ёрое ки ин район худаш райони кунҷи шаҳри Душанбе иҷода бояд ранги одамои ноҳияи Фирдавсӣ рафтор кунӣ мисол цеце нагирихта анам хедухтаро да сафонмо насоз кардем ҳозир оста меброем меравем баъдан бо бояд биём бо бурем ремонта ирӯз шкатурша полни қабул кунем духтаро бисёро нависанд хонаи ҳумайро хонаи манижа не хонаи манижа нестай духтароиҷа хонаи манижа тамоман дигар районда хонаи ки ремонт рафтестай хонаи манижа нест